милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз боздошти ҷавони ҷиноятпеша хабар медиҳад, ки дар масҷид ба дуздӣ даст задааст. Азим Абдурахмонови 24 сола сокини шаҳри Бохтар дар масҷиди ҷомеи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоме ки мардум ба намоз омодагӣ медиданд, дар таҳоратхона аз кисаи намозгузорон пул ва телефон тасарруф мекард. чун милитсия ҳодисаро пайгирӣ менамуд, баъди содир намудани ҳолати дуздии дуюм гумонбар ба даст афтод. ҳамчунин гумонбаршуда ҳамин гуна кирдори ҷиноятиро дар масҷиди шайх Маслиҳатдини шаҳри Хуҷанд содир намудааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кирдори ба ҷомеа хавфноки нафареро бепарда сохтанд, ки дар масҷид ба дуздӣ даст мезад. шаҳрванд Абдурахмонов Азим Асадуллоевич соли таваллудаш 1997, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Бохтар, ҳарчанд муваққатан барои кору зиндагӣ ба вилояти Суғд омад, аммо қобилияти худро дар амалҳои беобрӯкунандаи тасарруфкорӣ нишон дода, оқибат ба дасти милитсия афтод. гумонбаршуда қаблан бо ҷурми қаллобӣ суд шуда, ин навбат ба дуздӣ иқдом намуд. ҳадафи дуздӣ намозгузороне қарор гирифтанд, ки бо мақсади ибодат машғули таҳорат буданду либоси болопӯшро дар овезаҳои таҳоратхонаи масҷид мегузоштанд. гумонбаршуда аз ҳамин гуна бепарвоӣ истифода бурдааст. вақти намози ҷумъа буд, даборам мақсад омадам, дабор гирифтам, рафтам тамом. барои чӣ мағз вақти намози ҷумъа меомадед? бисёр буд ва имконияти дуздиётон фароҳам буд. ду далели дуздӣ дар масҷиди ҷомеи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сабаб шуд, ки милитсия ҳодисаро пайгирӣ намояд ва дар натиҷа чеҳраи гумонбаршуда Азим Абдурахмонов шинохта гардид. санаи 12 март дар таҳоратхонаи масҷиди мазкур гумонбаршуда аз кисаи болопӯши зимистонаи як нафар намозгузор сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров телефони мобилии 2100 сомонӣ арзиш дошта ва бо гузашти як ҳафта дар ҳамин масҷид бо ҳамин шева аз ҷайби сокини шаҳри Хуҷанд $100 ва 1200 сомонӣ маблағи пулӣ тасарруф кардааст. ҳар ду ҳодисаи дуздӣ дар вақти адои намози ҷумъа содир шуданд. ҳаракатҳои ҷиноятӣ гумонбаршуда танҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хотима наёфта, ҳамчунин ҳамин гуна кирдори ҷиноятиро дар масҷиди шайх Маслиҳатдини шаҳри Хуҷанд низ содир намудааст. санаи 15 март бо баҳонаи таҳорату намозгузорӣ вориди таҳоратхона гашта, аз кисаи як нафар таҳораткунанда соҳибкор аз шаҳри Истарафшан $2400 тасарруф менамояд. бовар накарданист, вақте бо умеди тоату ибодат ва афви гуноҳ вориди масҷид шавию, онҷо ҳадафи дуздӣ қарор бигирӣ. аммо ин ҳақиқати талхро ҷинояти бақайд ва ошкорнамудаи милитсия тасдиқ намуда, ҷиҳати ҳифзи моликият эҳтиёткор буданро дар ҳама ҷо ба шаҳрвандон тавсия медиҳад.